Ассалому алейкум барои тамоми бародару ва апои ки шумо агар Биг Бен омаданӣ бошед ё ин ки аз дигар компанияҳо, дигар корхонаҳо Лондон омаданӣ бошед ва мехоҳед ки ягон ҷо тамошо буред. Экзиди 4 бародарҷоно, боз як бор дига мегӯм. Анам хенор суда мебуред. Ина. Ҳозир ман шумода нишон метам, ам хел ки муайян шава барои шумо. Анам хел экзиди 4 мебуред. Баромада баробар бинен. Ина уже аллакай ҳами Биг Бен дар наздикии шумо аст. Чӣ хеле ки мебинен? Хела иҷаш чӣ меган овози садову шум аст. Прямо омада баробар шумо метавонед ки биён ина Биг Бен. аз сабабе ки камераам хеле нишон додеса ма полни ход нишон додад наметавонам тон. Ина Биг Бен бародарҷоно, ина ҳамаш Биг Бен баромадан сразу ай чорум экзит баромадан ва баъдан акова апое ки шумо мехоҳед ки ая Лондон тамошо бурен, яъне ки чашми Лондон бисёри одамон намедонанд, каруселе ки калонаи тамоми мардум дам мегирад аз тарафи дасти чаптон мешавад. аз ҳамин тарафи дасти чап мебурен ая Лондон мешавад. рӯ пари шумо уже Биг Бен ва аз тарафи рост бошад, чӣ хел ки дидесен ҳамин ҷо светофор мешавад. ай светофор мегзарен, боз як бор дигар аз ӯ светофор мегзарен, ҳаминҷо Вестминстер ҳамин хел калон аст. чӣ хеле ки мебинед ина байрақ штофтесай ҳамин аст. уже аллакай ҷарам кушодианд ва бародарое ки шумо агар Биг Бена тамошо омадеса бошен, марҳамат биёен, уже аллакай дар иҷо сохтумон рафтеса буд, ҳамун маҳсулотое ки чизое ки сохтумонӣ буд гирифтагӣ ҳастанд ва шумо миёен метавонед свободна тамошо кунед. ва баъдан ҳар кадомед ки апо ако аз ягон ферма миёен ё ки студент ҳастен, марҳамат кунед биёен барои акое ки студент ҳастанд ё ки апои студент ҳастен, барои шумо дискаунт, яъне ки дискаунт меган англичано британсо, яъне ки тахфиф аст, скидка ҳаст барои мисол даромадани барои ая Лондона тамошо кардан. ҳозир ман шумода нишон метам, ё ки барои музей даромадан ё ки барои дигар чизош шумода дискаунт ҳаст, яъне ки скидка ҳаст. бинем бародаро, син дасти чап ки омадем, уже иҷа Биг Бен мешавад. мана Биг Бен, баъди Биг Бен дар рӯ пари мо уже ая Лондон, яъне ки чашми Лондон мешавад. шумо метавонед биёен тамошо кунед. боз ма як бор нишон метам, ман сумкаи худма дар бағалам бигирам, чунки иҷа политсияҳо мегарданд. бисёр вақт шуморо мепурсанд ки сумкаотона дар бағалтон гирен, ягон читона надизанд ё ин ки телефонотона проверка кунед, ягон читона надизанд гуфта шуморо бо хабардор мекунанд. ва инҷода бисёри мардаме ки аз дигар давлатҳо меянд, турист ҳастанд, баъзе шахсоне ҳастанд ки омада махсус ҳамун туристора чизошона молу амволшона дуздида мегарданд. ҳатто барои ӯо дажан политсия ё ки ҳамун корхонаҳо ё ки ҳамун махсус шахсонеро дар ҳамҷа мемонанд ки дуздӣ нашавад, ҳамо ҳатто шуморо ёрдам карда наметавонанд. ва кӯшиш кунед ҳангоми сурат гирифтан, ҳангоми гаштугузор кардан либосотона ё сумкаотона дар ягон ҷо намонен, аётона бурорен. ва апое ки ё акое ки шумо аз ягон ҷои дигар меоен, кӯшиш кунед, хоҳиш илтимос мекунам, аз ҳамун магазинҳои наздикитон агар ки хоҳед ки мисол расходи калон накунед, ягон об бигирен ё ягон кучи хӯрданӣ бигирен, шояд гишна монен, чунки дар наздикии иҷа чизи ҳалол ёфтан қинай, яъне ки ягон ғизое ки ҳалоле ки баъзе бародарои ҳастанд, апое ҳастанд ки тақво доранд, барои шумо намешавад. кӯшиш кунед ҳамун хонаотонда тайёр кунед биёрен, чунки инҷа Англия аст, ягон кас шуморо намеханда ё ягон чиз намега ки и дар хонаш тайёр карда оварда хӯрдесай гуфта. дар хонаатон махсус барои худтон ягон сэндвич ё ягон чиз тайёр кунед биёрен, ё ин ки маъқули дилтон ягон чизи тайёртон дар контейнер биёрен. иҷа чӣ хеле ки мебинем бародарҷоно ва апаҷоно, аз ин тарафш ая Лондон аст. шумо дар як рӯз меоед метавонед тамошо кунед ая Лондон ва одамое ки шахсоне ки мехоҳед агар пара бошен, яъне ки акое ки зан дошта бошен ё ки апое ки шавҳар дошта бошен, меоед дар ин гуна велико шишта шуморо дар ҳамин наздикии Биг Бен ё ки ая Лондон тамошо мебаранд. ва пас аз ин агар шумо мехоҳед ки боз тамошо бурен, ҳангоми ая Лондона тамошо кардан, сурат гирифтан ва дар наздикии мост аз Биг Бену чизо сурат гирифтан, шумо метавонед ки боз омада ин тараф ба куҷо равем, ба наздикии Вестминстер як здания ҳастай, шумо метавонед ки ба наздикии ҳамин равен. ва чӣ хеле ки мебинед бародарҷоно, аз ин тарафе ки аз метро ҳозир мебароем, ҳамҷа метро аст, шумо метавонед ки аз тарафи дасти ростон уже мешавад, ҳам хел баромада Вестминстер меган, ҳамин ҷа аст.
анами здания аст, ина дидасен ҳамиҷа даст. Метонед ҷаравен ҷои хубаи таърихия сурат гирен, агар ки пулотон боша, билетҳошон арзон боша, шумо медароед тамошо кунед ва баъдан ако апое ки шумо студент ҳастед барои шумо дискаунт, яъне ки скидка аст. Боз як бор дигар мегӯям шумо метонед студентически билетотона биёрен, иҷа арзонтар мешавад. Пас аз уҷа метавонед ки инами кӯчаро дидаста бошед. Агар рост ҳамихе мерен ду кӯча пасаш ёки се кӯча пасаш Гринвич ёки ҳамихе прямо ростам равен уже худаш аллакай меброяд. Гринвич парк меброяд, хеле парки хуб аст ва ҳамҷода ҷое ки солдатҳое ки британцо шагат мекунанд ёки муҳофизои ҳамҷо шагат мекунанд, ҳамуҷа баъзе вақт гузаронда мешавад, шумо мебинед. Пас аз ӯ метавонед ки аз ҳамун боғ боз бибинед сквер меган, плошад меган, плошаде ки тамоми ҷашну маросимҳое ки дар Англия мегзарад занен ҳамуҷа 5 минутара ҳаст. бо метавонед уҷа равен сурат бигиред, тамошо кунед. Бародарое ки аз ферма меоянд ёки аз ягон ҷо меоянд, шумо метавонед дар як рӯз ҳамин ҷоро бигардед. ва инстаграмам Ориф влог ва тиктокам, инстаграмам, ютубам нависен. Агар бекор бошум, дар наздикиам ҷа бошум, дарсда набошум, иншоалло меом қатъи шумо бо якҷоя мегардам, то чени медонистагим шуморо кӯмак мекунам ва мисол барои шумо нишон метавам, ба шарте ки вақтам боша бародарҷоно, хос аз барои Аллоҳ бе ягон бе пул бе ягон чи шуморо ёрдам мекунам, ба шарте ки худам барвақтарак биём. Чунки бисёре акҳо ва апо меоянд намедонанд чӣ хел бигарданд ё ки картара хушуд намефаҳманд ва намедонанд ки ҷои арзонаш куҷодай. Барои шумо кӯшиш мекунам ёрдам кунам, то шумо биёед хуб хурсанд бигарден ва маъқули дилтон ҷора гашта боз равен аз думи зиндагитон шавед. чӣ хеле ки мебинем бародарҷоно, анахе сумкаҳотона дар пештон гирен ки ягон телефон дошта бошед ё ки ягон пул дошта бошед, надизанша. Як бор дигар нишон метавам шоми назди Биг Бен. ина бародаро ҳамихел то рафтанша нишон метавам. ин ҳамихел баъзе вақт ҳолатҳои фавқулода мешавад, политсия, пожарник ё ин ки амбуланс ҳамихел меоянд. биё ба хотири шумо як бор дигар ҳамихел гузарам нишон тима, то шумо ҳам як бор бинем бародаро ки аз дига шаҳроен, бародарое ки мехоҳем биёен. Аллоҳи меҳрубон ҳаматонам муваффақ бигардона. худоҷон ҳаматон биёен ба муроду мақсадотон бирасен. соҳиби довуд дастгаҳшен ки бо дигар бародароро кӯмак кунен, то биёянд соҳиби як ризқи ҳалол, як нони ҳалол шаванд. хоҳиш ва илтимос мекунам ҳар бародар апое ки шумо меоед, кӯшиш кунен фреб накунен. хоҳиш ва илтимос мекунем якдигаримона ёрдам кунем. иншоалло боварӣ дорам ки ояндаи мардум ва ояндаи миллат тоҷик хубтару беҳтар мешавад. ин аз сувенираш ҳастай бародарҷоно. чӣ хеле ки мебинед ҳама Лондон нависага бинед, чанд намуд шад. ягон тот ки хеле кепкаи нағз медидагитон боша марҳамат, ё ки футболкаошон ҳастай, ин аҷада хирсачош ҳастай, ҳамаша метавонед биёед бибинед. ва ана занг задестай. ина бародаро хел бо нишон метавам як бора ма шумо да полин гузарам нишон тиёмам хел. ина сувенирош ҳамаш 6 фунт 10 паунд, 6таш 10 паунд ба фикрам. ина 1 евро кадаге, 1 паунд кадаге, яъне ки 1 фунт стерлинг кадаге, бодай поён шудаста ки 6 for 10. нафаҳмидем 10 паунд боша, 10 пенс боша. шояд ба филм 10 пенс боша. тамоми намуди футболкаош аст, тамоми намуди кепкаош аст. шумо метавонед биёед харидорӣ кунем, бирем барои хутон. инҷа на тайма кор мекунам, на макимаки рекламаш кунам. биёем барои хутон бигирем барем. ва ҳаминҷада бегаҳ ки омадани бошем, бисёр сурат мегиранд ёки чӣ мекунанд. аз инҷашам сувенир ина. Mana. £1. Thank you so much, brother.
аз тамоми миллатҳо, аз тамоми давлатҳо, аз тамоми динҳо ҳаст, метонен ҳаматон биёен ва расму оину яъне ки дину ҳама чиз мардума мебинен ва тамоми чандин намуди мардума мебинен. бо барои шумо шояд барои ҳаётон хубтар беҳтар шавад маълумотон дар инҷа аз тамоми намуди динҳо ва аз тамоми намуди қавму аз тамоми намуди миллатҳо ҳастад. ина бародаро ва апаҷоно баъзи ҷашнинам хел ина автобусҳои деэтажае ки ҳама мардум аз рӯи ҳамин деэтажа будани автобусҳошон мешиносанд. ина лондона ман ҳам хел шумо меёед мегардем бинед. ҳамино хостум тез бигзарам. ман шуморо упара чира нишон тиём. насиб иншоалло бо шумо дар лондон бриҷа нишон метам. бо яке рафта агар бирам сквер да ягон праздник шава ягон чи шава бо барои шумо пурратар нишон метам. фақат бародаро ҳаракат кунен, якдигарро дастгирӣ кунем. мара ягон чи дастгиритон дар кор нест. фақат дуо кунен ва ҳамун бародар апои ки меён ҳамонро дастгирӣ кунен ва ягон тат хубтару нағзтар мефаҳмидагӣ бошем биёрен нишоншон тиен. иншоалло оянда хубтару беҳтар мешавад барои история яъне ки барои таърихи лондон омӯхтан. чунки тамоми мардум ва тамоми бародар акои мо дар инъязо мехонанд, дар чандин ҷо мехонанд дар бораи ҳамин биг бен яъне ки бени калон маъниш ҳам мешавад биг бен бени калон мешавад мехонанд ё ки дар бораи дигар шаҳрош мехонанд бибинанд. иншоалло хеле савоб мегирем ва хеле беҳтарин коро мешавад ки боз як бародари худмон таърихи лондона меомӯзад ва таърихашам бошад, диншам бошад ва диное ки дар лондон қарор доранд ки вобшем дар англия қарор доранд барои чун хеле маълумоти пурратар мегиранд. фаҳмоишон хубтару беҳтар мешавад барои оянда. худо хоҳад агар ҳар як бародар акое ки хеле илмшон нағз бошад бо насли навраси тоҷико ва насли миллат хубтару беҳтар шида меравад. айна музика ад души задестай бечора. куҷоша бо шумо да нишон тием. ина мебинед ҷа роҳи велигзар аст. велик мегзарад ихе аҷа велик мегзарад. кӯшиш кунем бисёри акова апо меянд саросима мешаванд. ҳамин роҳе ки барои байсикл яъне ки барои велик монда шудааст хоҳиш мекунем дар ҳаминҷа набестен ки агар ё бизанамтонам виноват шумоен яъне ки гунаҳгор шумо ҳастен. ина чӣ хеле ки мебинед на машина гузаштаестиям. баъзеёш бо одамои хубанд ки предупреждатет мекунанд ягон сигнал меҷиқанд. худованд ҳаматона нигаҳбон бародаро ва апаҷоное ки орзуи лондон дорен ё ки уже аллакай дар лондон ҳастен ё ки орзуи англия дорен биёен ҳаматона худованд муваффақ бигардона ба муроду мақсадотон бирасона. бо биёен ҳамихе ҳаматона дар ҳамин лондон хушбахтона бибинам. бихе кунам. бай бай.